подаркҳое ки аз компания Faberlic барои вай рафтани ман, конференсия рафтани ман ҳамин подаркҳое дод. Набинед чӣ қадар бисёр. Барои макияжа хушрӯ нигоҳ доштан туш, сиворотка, креми дневною ночной, барои либоса хушбо кардан, патчи барои гирди чашм, духи мардона мобайн ба истодааст, духи нав биромад. беҳтарин чизое подарка кардаги компания Faberlic барои мо. Баъд рӯ масаҷкунак, боз креми зима, крем барои фасли зимистон. Манин круглеш бошад барои баданам мешавад, барои рӯ, барои даст, барои ҳама ҷо. Крем для лица, рук и тела. Беҳтарин чизҳоро ҳадя кард барои мо компания.